салому алайкум тамошобинони муҳтарам, бинандагони гиромӣ. Бародарои наи бақачаи сементал 6 моҳа бақача, 6 моҳа 7 моҳа мешавад. фурӯшӣ будай асмияни қати гирифтагиай. ина бақачаро тамошо кунем. бақачаи сементал 7 моҳа мешавад. иншоалло кам кам хурдистай. ягон кас харидор боша, дар номерои 93 416 6065 занг занен, савдо мекунад. бо 93 416 6065 занг бизанед, бо савдо мекунад. ина бақачаи 6-7 моҳаш иста. нархш 23000. нархш 23000 сому.